ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. 10 июни соли 2025 мебошад. қарор дорам дар боғи худам беҳаи чорбоғи ноҳияи Варзоб нишон медиҳам дарахти пистаро. ҳанам дарахти писта ин баҳор гирдаш побил карда шудагӣ буд, пору рехта шудагӣ буд, алаф партофтем бо печаки бисёр баромадааст. ҳоле ана коригари мо тоза карда омасудааст. ҳозир тоза мекунем. ина бинед қадаш аллакай 1.5 метр шудагӣ зиёдтар дар 2 сол. худо хоҳад ин соли 2026 не 27 албатта бояд бандад. боз дигар пистаҳоаст майда майда. ина бинед ин майда ин имсол калон мешавад. афсус ки боғи ман об надорад, оби кофӣ надорад, оби харидааст. ман пистаҳоро бинед ки имсол акнун худо хоҳад ино ба қувват мешаванд, соли дига баланд мешаванд. инаш нок ҳаст. ино ҳамаш модарӣ ҳастанд барои оянда аз ино пайванд гирифтан. инаш маргарита, ноки маргарита будааст. инашам нок анабо писта. инам 2 сола писта, инаш нарина. я пайванд мекунем худо хоҳад. ана ҳамдиёрин азиз, ҳами хел меҳнат карда гаштем. инаш тарбуз аст. дар бори тарбуз алоҳида ман ба шумо ҳоле як навор карда имрӯз худо хоҳад пахш мекунам. ин тарбузакоро бинед. аз Сулаймон Шафоев айбохтар гирифтам. ин харбуза аст. ваяшро, донаашро, дони тарбузро. ана ин писта. бинед чӣ қадр калон шудагӣ. инашам писта. ман аз зери килонка об меравад. ин писта бинед чӣ қадр нашунамоаш хуб шуд. яъне ки ҳамин бо замин гармтар шаваду об бисёртар равад, реша тез медавад. ҳозир мирем. ана ин тарбузҳои мо. ҳоли ман пачкашро нишон медиҳам. чӣ хел пачка гирифтем. тарбузи ниҳоят зур мебошад гуфт акаи Сулаймон. ака аслидин монда набошед. ана ин акаи ҳамсидин, ҳамсинфи ман мусафид бо ҳамроҳи ман кор карда истодааст. дар паноҳи худо бошед.